Геннадий Ратушенко ба баҳси додгоҳӣ омода мешавад. 4 сол аст мехоҳад аз палатаи савдо ва саноат ҳаққи муаллифиашро бигирад. акс ва лавҳаҳои омода намудаи манро ба намоиш гузоштанд. вақте ҳаққи қаламро талаб кардам, гуфтанд ин чорабинӣ ба мо дахл надорад. гап дар бораи намоишгоҳе меравад, ки палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон аз 28 июн то 3 июл дар Маскав бахшида ба 20 солагии иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор кардааст. Ратушенко мегӯяд, беш аз 100 аксашро бо аҳди лафзӣ барои истифода дар ин намоишгоҳ додааст, аммо ҳаққи муаллифии ӯро напардохтаанд. агар ман давоми 10 рӯз аксҳои заруриро омода намекардам, шояд ки ин намоишгоҳ ҳам баргузор намешуд. ин аксбардор аз палатаи савдо ва саноат 140 000 сомонӣ ҷуброн мехоҳад, дар ҳоле ки қаблан 40 000 сомонӣ ҳаққи қалам талаб карда буд. давоми ин 4 сол онҳо ҳаққи қалами манро ҷуброн накарданд. бо назардошти индексатсияи музди меҳнати кормандони соҳаи фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳаҷми 20%, маблағи шартномаи муаллифӣ аз рӯи фармоиши мазкур айни замон 40 984 сомониро ташкил медиҳад. ин суратгир дар даст шартномаи ҳамкории дуҷониба бо палатаи савдо ва саноатро дорад, аммо бидуни имзои раҳбари ин идора. бо назардоште ки қаблан ҳам бо ин муассиса ҳамкории хуб доштем, шартномаи муаллифиро баъд аз иҷрои кор омода кардам. имзои он ба таъхир меофтод. баҳона мекарданд ки раис нест. ваъда медоданд ки ҳатман маблағи шуморо медиҳем, ками дигар сабр кунед. маро мутмаин мекарданд ки сабр кунам. дар палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон ба радиои озодӣ гуфтанд, аксҳои Ратушенкоро онҳо нагирифтанд. ин суратгир метавонад аз ниҳодҳое ки дар ин намоишгоҳ аксҳои ӯро истифода кардаанд, ҳаққи қалам ситонад. елена камолова, вакили мудофиаи Геннадий Ратушенко, сабаби аслии ба дарозо кашидани мурофиаи додгоҳиро набудани шартнома медонад. бояд аксбардор барои имзои шартномаи тарафайн зиёд исрор мекард ва шояд дар чунин маврид мушкиле пеш намеомад. аммо Ратушенко дар ин ҳолат онҳоро дарк карда кӯмак кард, вале дар иваз ҳеҷ ҳаққи қалам нагирифт. дар Тоҷикистон баҳси ҳаққи муаллифӣ мавзӯи нав нест. дар вазорати фарҳанги Тоҷикистон гуфтанд, аз қазияи ин аксбардор огоҳанд. албатта бояд розигии муаллифи асар гирифта шавад. дар ин ҷо фарқ надорад ки ва шартнома буд ё нест. ҳар як муаллиф ҳуқуқҳои амволӣ ва ғайри амволӣ дорад, яъне молу мулкӣ ва маънавӣ. Геннадий Ратушенко мегӯяд, дар додгоҳ пирӯз мешавад ва пирӯзии ӯ пирӯзии даҳҳо афроди эҷодкоре хоҳад буд, ки моликияти зеҳнияшон бидуни иҷозат ва риояи қонунҳо истифода мешавад.